салом бинандагони меҳрубон ва хуш омадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо ки ҳамарӯза дар ҳамин вақт пешкаши шумо мешавад. 6 муҳоҷири туҷике ки дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ воқеъ дар шаҳри Кимовский вилояти Тула қарор доранд, бо мусоидати хадамоти консулгарии Тоҷикистон дар Русия ба ватан фиристода мешаванд. ҳафтаи ҷорӣ кормандони хадамот аз ин боздоштгоҳ дидан карда бо шароити нигаҳдории муҳоҷирон ошно шуданд. Ба як нафар аз муҳоҷирон аз ҷониби намояндагии дипломатӣ шаҳодатномаи бозгашт ба ватан ба таври ройгон таҳия гардид. интизор меравад ки интиқоли 5 нафар аз шаҳрвандон ба ватан 12 ва 19 апрели соли ҷорӣ сурат бигирад. ҳамчунин дирӯз кормандони хадамоти консулӣ аз боздоштгоҳи муваққатӣ дар Сахароваи Москав низ боздид намуданд. ба ин марказ муҳоҷиронеро меоранд ки қоидаҳои буду бошро вайрон карданд. бинандагони гиромӣ, ман шуморо соати 16 бо вақти душанбе ва 14 бо вақти Москав дар барномаи ахбори озодӣ мунтазирам. бо мо бимонед.